январ қаҳвахонаи маъруфи Насими Баҳор дар кӯчаи Рифат Ҳоҷиев шаҳри Хуҷанд ба коми оташ рафт. бино ба гузориши хабарнигори Спутник Тоҷикистон, сӯхтор тақрибан соати 11:00 сар задааст. Фирдавс Бобоҷонов, нозири раёсати сӯхторнишонии Суғ ба Спутник гуфт, алангаи оташ дар масоҳати 160 метр мураббаъ доман паҳн карда, аз ҷониби оташнишонҳо сари вақт хомӯш карда шудааст. бо сар задани ҳодиса мошинҳои сӯхторнишонӣ ҳам шаҳрӣ ва ҳам вилоятӣ сари вақт ҳозир шуда, давоми 40 дақиқа тавонистанд алангаро хомӯш кунанд, хабар додааст Бобоҷонов. ба иттилои манбаъ, сӯхтор ба эҳтимоли ғолиб аз ҳисоби нодуруст истифода кардани дудбарори макони сихкабобпазӣ сар задааст. дар вақти сӯхтор чанд мизоҷ дар толори Насими Баҳор қарор доштанд, ки сари вақт ба ҷои амн кӯчонида шуданд ва хушбахтона ба касе аз онҳо ва ҳам кормандони қаҳвахона осеб нарасидааст. айни ҳол хисороти расида ҳисоб карда мешавад. хушбахтона дар пайи ин ҳодиса ба кормандон ва мизоҷони қаҳвахона зараре нарасидааст, афзудааст Бобоҷонов. қаҳвахонаи Насими Баҳор ба соҳибкор Насимҷон Миршаробов тааллуқ дошта, яке аз машҳуртарин қаҳвахонаҳои Хуҷанд ба шумор меравад. дар соли нави 2022 ин аввалин ҳодисаи сӯхтор дар Хуҷанд, маркази маъмурии вилояти Суғд аст.